дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дар варзишгоҳи марказии шаҳри клуб дастаи ҳулбуки ноҳияи Восеъ дастаи ваҳдати шаҳри Ваҳдатро пазируфт. шогирдони Қаноат Латипов аз дақиқаҳои аввал бозиро пурра таҳти контроли худ гирифта, чанд ҳолати хуби голзаниро созмон доданд, ки дар иҷрои охирин зарбаҳо ҳамлаварон чандон муваффақ нашуданд. Дар дақиқаи 26-уми бозӣ бошад, ҳамлавари соҳибони майдон Зарҳалшо Акрамов аз дохили ҷаримагоҳ бо як зарбаи ҳадафрас ҳисоби бозиро кушода дастаи худро ба пеш баровард. ҳамагӣ баъди 3 дақиқа, саҳитараш дар дақиқаи 29-уми бозӣ бошад, нимҳимоятгари ҳулбук Зайнулло Мирзоабдуллоев аз масофаи дур як голи зебои дигарро ба самар расонид, ки ин голи дуюми дастаи ҳулбук дар бозӣ ба шумор мерафт. Дар идомаи бозӣ бошад, сарбони дастаи ҳулбук Самариддин Расулов голи сеюми дастаро дар дақиқаи 44-уми бозӣ ба ҳадаф расонид. Зимнан дар дақиқаи 45-уми бозӣ баъди як ҳамлаи созмондода нимҳимоятгари дастаи Ваҳдат Назруллои Фаридун аз масофаи дур як голи ғайричашмдошро ба дарвозаи ҳариф ворид намуд ва ҳисоби бозӣ дар нимаи аввал тағйир ёфта 3-1 бар нафъи дастаи ҳулбук ба анҷом расид. Дар нимаи дуюми бозӣ бошад, боз ҳам дастаи ҳулбук пешсафиро аз даст надода дар дақиқаи 67-уми бозӣ бо голи задаи Гурез Аслонов ба пеш баромад. Дар дақиқаи 68-уми бозӣ футболбози дастаи меҳмонон Назруллои Фаридун баъди дағалона вайрон намудани қоидаи бозӣ бо корти зард муҷозот шуд. Зимнан баъди изҳори норозигӣ бо ҳукми довар, ин футболбоз бо баргаи дуюми зард муҷозот шуда аз бозӣ хориҷ гардид. Футболбози мазкур қаҳру ғазаби худро нигоҳ надошта бо кӯмакдовари бозӣ ба ҷангу харкаша бархост. Гуфта шуд, ки ҳолати мазкур аз ҷониби Кумитаи тартибу интизомии Федератсияи футболи Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода шуда, нисбат ба ин футболбоз қарори дахлдор бароварда мешавад. дар идомаи бозӣ бошад, баъди дағалона вайрон намудани қоидаи бозӣ дар дохили ҷаримагоҳи соҳибони майдон, довари марказӣ зарбаи 11-метра таъин намуд. зарбаи мазкурро дарвозабони дастаи ҳулбук Шоҳин Ҷалилов, ки дар қисмати дуюми бозӣ ба майдон омада буд, боз дошта имкон надод, ки дастаи ҳариф голи дуюми худро ба дарвозаи ҳулбук ворид намояд. ҳамин тариқ бозии мазкур бар нафъи дастаи ҳулбуки ноҳияи Восеъ бо ҳисоби 4-1 ба анҷом расид. дар даври панҷуми Лигаи Якуми мамлакат дастаи моҳири ноҳияи Ёвон дар варзишгоҳи худ бо тими панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ рақобат намуд. ин вохӯрӣ аз аввал то ба охир, яъне бе задани гол ба анҷом расид. дар идомаи қисмати дуюми вохӯрӣ нимуҳофизатгари дастаи меҳмон рақами 7 Ортиқов Мухтор барои дағалона қоидаи бозиро вайрон карданаш аз ҷониби довар бо корди сурх муҷозот шуда майдон ба дар шуд. ёдовар мешавем, ки дастаи моҳири ноҳияи Ёвон дар ҷадвал бо касби як имтиёз дар зинаи 11-ум қарор дорад. тими панҷшер бошад, бо касби 9 имтиёз дар ҷои панҷум мебошад. бояд гуфт, ки бозии ояндаи дастаи моҳир дар сафар бо дастаи ваҳдати шаҳри Ваҳдат рӯзи 6 доир мегардад. санаи панҷум дастаи панҷшер дар хонаи худ Динамои шаҳри Душанберо қабул менамояд.